устувонаи куруш аввалин эъломияи ҳуқуқи башар бо ҳамин унвон дар муассисаи давлатӣ осорхонаи миллӣ конференсияи илмии назариявии ҷумҳуриявӣ баргузор гардид ки дар корёни роҳбарияти осорхонаи миллӣ олимону донишмандони соҳа ва донишҷӯёни макотиби олии кишвар иштирок намуданд. зимни суханронии иштирокчиён гуфта шуд ки устувонаи куруш аҳамияти илмӣ ва таърихии сатҳи ҷаҳонӣ дошта аз ҷониби олимону сиёсатмадорони олам ҳамчун нахустин эъломияи ҳуқуқи инсон эътироф гардидааст. ёдовар мешавем ки 6 ноябри соли 2025 зимни ҷилосаи 43-уми конференсияи генералии ЮНЕСКО қаднома таҳти унвони устувонаи куруш эъломияи ибтидоии ҳуқуқи гуногунрангии фарҳангӣ қабул гардид. осорхонаи миллӣ низ дар пайравӣ аз сиёсати фарҳангпаронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ба ифтихори бузургдошти ин эъломия конференсияи мазкурро баргузор намуд. зеро бедор намудани хотираи таърихӣ дар таҳкими ҳисси миллии шаҳрвандон махсусан ҷавонон ки ояндаи миллат ва давлат мебошанд нақши бисёр ҳам муҳим дорад. дар идомаи кори ҳамоиш аз ҷониби иштирокчиён мавзӯъҳои ақоиди устувонаи куруш аз авасто сарчашма мегирад. устувонаи куруши кабир намуди адолат ва озодӣ дар шакли маърузаҳои илмӣ ироа гардиданд. эъломияи куруши кабир соли 539 то милод тартиб дода шудааст. соли 879 дар Бобул имрӯза Ироқ аз ҷониби бостоншинос Ҳурмуз Рассом кашф гардидааст. ин осори бостоние ки бо хати мехӣ ва забони аккадӣ навишта шудааст сиёсати инсондӯстонаи шоҳи ориёи Куруши ду ҳокими империяи ҳахоманишинро инъикос мекунад ки пас аз фатҳи Бобул сиёсат ва роҳи таҳаммулпазириро ба ҷои зулму истисмор ва ғорат интихоб кард. бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон конференсияи илмии назариявии ҷумҳуриявӣ таҳти унвони эъломияи куруш аввалин эъломияи ҳуқуқи башар баргузор гардид ки дар кори конференс олимони соҳа даъват гардида дар мавзӯъҳои гуногун оид ба эъломияи куруши кабир баромад намуданд. бояд зикр намоям ки куруши кабир аввалин ё бузургтарин шоҳи ориёи табор ва бунёдгузори аввалин ва бузургтарин давлат ё худ империяи ҷаҳонӣ империяи ҳахоманишиён мебошад. ғайр аз ин куруши кабир сиёсати таҳаммулпазириро пеша гирифта вақте ки соли 539 то мелод ҳудуди имрӯза Ироқ яъне Бобилро забт мекунад ба мардуми он ҷо озодӣ мебахшад ва ба сарбозонаш ҳатто супориш медиҳад ки ҷоҳои харобгаштаро бунёд намояд. ва ҳамин навиштаҳои куруши кабир дар як лавҳаи гилие бо хати мехӣ ва забони акадӣ нигошта шудаанд ки ин лавҳаи гилӣ аз ҷониби як кашшофи эронӣ рассом Ҳурмуз бозёфт гардида ба осорхонаи бритониёи шаҳри Лондон интиқол мегардад ва супориш карда мешавад ки аз рӯи ҳамун эъломияи куруши кабир 100 адад нусхабардорӣ карда шуда ба беҳтарин осорхонаҳои ҷаҳон эҳдо гардад. хушбахтона яке аз онҳо дар осорхонаи миллӣ ҳифз ва нигаҳдорӣ карда мешавад. чуноне ки пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар китоби чеҳраҳои мондагор доир ба эъломияи куруши кабир қайд менамоянд, эъломия аз фарҳанги ориёӣ ва ақоиди инсондӯстӣ сарчашма мегирад ва нахустин ҳуҷҷати таърихиест ки эҳтироми ҳуқуқ, озодии мазҳабу эътиқод ва ҳифзи дороии шаҳрвандонро пуштибонӣ кардааст. дар охир миёни иштирокчиёни конференсия дар мавзӯи устувонаи куруш аввалин эъломияи ҳуқуқи башар муҳокима ва табодули афкор сурат гирифт.